Автоматически, солаш 2009. Мани намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, мани коробкаш автомат, титроник, центр замок дорад. Пробегаш 302 ҳазор километр. Мани ҳолати салони мошин бисёр ҳолаташ хуб, сиденьеош лифт, сиденьео лифт. Мани ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мани ҳаболи сиденьео яхе рӯйкашҳои замонави кашидагӣ. Мана, мана мотор ду, сӯзишворӣ газ, бензин, газаш евро 4, расходаш 10-та газ киди 80, 85-та дохили шаҳр ба гашт, берун аз шаҳр 90, 95-та. Ёдовар мешавем, яъне санҷиши техникиш то моҳи июни 2021. Нархи мошин 75 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 753 33 63. Хонда CR-V, солаш 2006, мошин вагон мебошад. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет. Ҳа. Инҷа магнитофон, CD плеер дорад. Пробегаш ҳай ҳозир маълум не, пробегашам мефаҳмем. Коробкаш автомат. Ин ҳолати салони мошин, ин аввали сиденьеҳо манехе рӯйкашҳои замонавӣ киштагӣ. Ҳабо пробегашам нишон тиҳед. Eşi maşın var. Çeni şoför. Пробегише ҳам ту келита мондед. Ҳозир меним пробегашам мефаҳмем ҳозир, дӯстони азиз. Пробегаш 209 ҳазор километр буда. Манин ҳолати салони қафои мошин, дӯстон. Ҳолати салони қафошам бисёр хуб, сиденьеош кожаный, а болош манехе рӯйкашҳои замонавӣ кишта мондагӣ, ки чиркин нашавад гуфта. Мотор 2.4, сӯзишворӣ бензин, расходаш 10-таве сахта мегардад, берун аз шаҳр бо камтар мехӯрад. Нархи мошин 86 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 202 00 63. Ласети, солаш 2006. Ана мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон чор электропакет, коробкаш механик ва инҷа CD плеер, USB плеер дорад. Пробегаш, пробег ҳозир мефаҳмем. 129 ҳазор километр пробег, дӯстони азиз. Ин ҳолати салони мошин, ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, сӯзишворӣ газ, бензин, газаш евро 4. Расход чандта яко газ киди? Газ киди, а? Расходаш газ киди 10-таве. 150 та гаштосагӣ буда, 16 клапани мотор. Ёдовар мешавем, ҳама ҳуҷҷатош яксолина мебошад. Нархи мошин 34 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 902 54 54, 92 700 01 25. Volkswagen Polo, солаш 2005, мотораш 1.4 будааст. Яъни намуди берунаи мошин, яъни намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш автомат ва инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 182 000 километр пробег. 55, 55 ҳазор. Шодик, шодик, ако. Мани ҳолати салони қафои мошин. Ёдовар мешин, абони мани сиденьяҳо мани хеле рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ, мана. Мотор 1.4, сӯзишворӣ бензин. Расход чӣ қадар, расход? Патики 90 гашт. Расходаш 10 та киди 90 та гаштосагӣ буда. Нархи мошин 30 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 708 77 70. Opel Astra, солаш 2004. Мани намуди берунаи мошин, дӯстони азиз, ни ҳолати балон, мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет. Чӣ хеле ки дида истоди, ду электропакет, коробкаш механик, бортош компютер, CD плеер дорад. Пробегаш 280 000 километр. Ин ҳолати салони мошин, ман ин ҳолати салони қафои мошин, мана. Мотор 1.6, сӯзишворӣ газ бензин, газаш евро 4. Расход чӣ қадар? Расход 10 та газ киди 90-95 километр мегардад. Мани ҳолати мотори мошин, дӯстони азиз. Нархи мошин 40 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 50 30 08 95. Зафира Опс, солаш 2004. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Чор электропакет, коробкаш механик, дута сиденьяҳои пеша обогрев, кондиционерош кор мекунад, CD плеер дорад. Пробегаш 419 000 километр пробег. Ман ҳолати салони мошин. Баҳористон матбуем. Мани ҳолати салони қафои мошин. Гузори дачик дар мегирад. Мотор 2.2 Ecotec, сӯзишворӣ газ бензин, газаш евро 4. Мани ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 65 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 746 47 47. Мисол занат фақат мешканад. Nissan X-Trail, солаш 2002. Мани намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Мошин баъди вагон як даст будааст. Ман ин намуд аз қафои мошин. Шахсоне ки ҳамихе мошина хоҳишманданд, метавонанд ҳамин мошина якбор дида, аз наздик шинос шаванд. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш автомат, иҷа магнитофон дорад. Пробегиша ҳозир мебинем. Пробегаш калид киди, ба фикрам, 293 ҳазор километр пробег. Мани ҳолати салони мошин. Аболи мани сиденьяш кожаный будааст, кожи зад. Мани хеле рӯйкашҳои замонавӣ киштамондагӣ. Мани бомаш панорама. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мотор ду, сӯзишворӣ газ, бензин, газаш евро 4. Расход чӣ қадар? 80 85. Расходаш 10-та газгирӣ 80-85 километр мегардад. Мани ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешавем, ҳуҷҷатҳо яксолина мебошад. Нархи мошин 60 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 836 67 18.